идома. ҳоло ин акс беш аз ҳар чизи дигар бароям муҳим шудааст. намедонам бо чӣ умеде озими бозор шудам. шояд он зан дар асл хоҳари ман нест. аз меҳмонхона то он бозор бо мошин ҳамагӣ 10 дақиқа роҳ аст. ман ин бозорро медонам. танҳо ҷойи нонфурӯшҳо дигар шудааст. ба писараки аробакаш ки бо аробаи холӣ ба дунболам мегашт ва кӯмак пешниҳод мекард, каме пул додаму гуфтам маро ба бахши нонфурӯшҳо бубар. бозори нон ва анвои маҳсулоти ордӣ дар ҷои дастрас дар тарафи рости даромадгоҳи бозор қарор дошт ва харидорони саросема ки ниёзе ба бозоргардӣ надоштанд, нони гармро аз сари роҳ мебардоштанду бо шитоб мерафтанд. бо нонфурӯшҳо самимона ҳолпурсӣ мекарданд, мисли муштариҳои қадимӣ буданд. ака, нони гарм бигирен, ҳозир ай дегдон кандем, гуфт духтари ҷавон ба марди хушлибоси миёнасол ки аз бағали растаи нонфурӯшӣ мегузашт. ба харидор монанд набуд, аммо чашмаш ба чеҳраи ҷаззоби духтар афтоду дилаш об шуд. агар нонҳоят мисли худат хушрӯ бошанд, албатта мехарам, гуфт ӯ ва гӯё нон хуш мекард, аммо дар асл аз ҳайкали зебои нонфурӯш чашм намеканд. духтарак кори худро балад буд. шояд муддатҳост нон мефурӯшад. чашмони беқарораш шабеҳи чашми тоҷире буд ки сангро қанд гуфта ба муштарӣ мефурӯшад. ӯ бо 2 ҳарфи ширин як бастаи калонро ба марди хушлибос дод ки шояд буҳрони миёнсолиро таҷруба мекард ва домони ҷавонии рафтаро сар намедод. даҳони мард гиз шуд ва чашмони ғармиҷозаш аз хушҳолӣ барқ мезаданд. акаҷон, боз биёед, гуфт духтар ва даст рӯи синаҳои дамидааш гузошту нимтаъзим кард ва дафъатан рӯ ба муштарӣ навбатӣ овард ки нонҳоро бо daстони ношустааш ламс мекард. марди миёнасол аз ҷояш такон нахӯрд, аммо ниҳоят фаҳмид ки лабханду ишваҳои духтар чизе бештар аз тарфанди тиҷоратӣ нест. ноумед шуду рафт. мехостам акси нонфурӯши шабеҳи хоҳарамро ба ин занҳо нишон бидиҳам, аммо харидорон меомаданду мерафтанд ва фурсате намедоданд ки бо яке аз онҳо суҳбат кунам. ниҳоят чашмам ба фурӯшандае афтод ки аз ароба нон мефурӯхт ва харидоре надошт. 2 дона нони гарм мехоҳам. ҳозир додар, гуфт он зан ки бисёр хаставу лоғар буд ва ҳалқаҳои сиёҳи зери чашмаш ӯро афсурдаву пир нишон медоданд. ӯ дастархони пластикиро аз рӯи нонҳои мисли сарбоз сафкашида бардошт. чӣ бӯе доштанд ин нонҳо? ман аз дирӯз ба ҷуз қаҳва чизе дар даҳон надоштам ва беихтиёр аз лаби нони гарм ки он зан бароям интихоб кард, як гоз гирифтам. ӯ лабханд зад, аммо лабхандаш ҳам мисли худаш хаста ва пирона буд. пули нонро аз будаш бештар додам, аммо аз ӯ дур нашудам. суоломез ба ман нигоҳ кард. боз ҳам нон мехоҳед? на, кӯмак мехоҳам. чӣ кӯмаке? ман акси 4қатшудаи зани нонфурӯшро аз ҷайб берун овардам. шумо ин занро намешиносед? дар ҳамин бозор нон мефурӯшад. ӯ шабеҳи одаме ки бидуни айнак хат намехонад, чашмонашро рез карду ба акс хира шуд. чеҳрааш намуди нигаронӣ гирифт. ба ин зан чӣ кор доред? ӯро дар билборди таблиғотӣ дидам. дар чӣ? ҳарфамро бурид ӯ. дар видеорекламаи ҳамин бозор. ба хоҳаронам монанд аст. дар ҳоле ки бо шубҳа ба ман нигоҳ мекард, як зани дигарро ки дар гӯшаи наздик ба даромадгоҳи бозор нон мефурӯхт, бо ишораи даст ба сӯи худ хонд. ин ҳамон зани кофарниҳонӣ нест? дӯсташ фаъолтар ва зирактар менамуд. аксро бо диққат омӯхт. монандӣ мекунад ба ҳамон зани кофарниҳонӣ. барои чӣ мепурсӣ? ин додарам дар борааш мепурсад. номашро намедонед? пурсидам бесаброна. не ба худо, ман номша намедонам. охир бисёр намеоя. гоҳ-гоҳ кулча меора. медонум ай кофарниҳон меоя. 1 дақиқа исте? ӯ аксро гирифту ба тарафи нонфурӯшҳои дигар давид. ман ҳам ба дунболашон рафтам. ин гор ҳама он занро диданд, аммо касе номашро намедонад. ноумед шудам. гӯш кун додарҷон, номери телефонтамон ҳамин ки дидемуш зангет мезанем. чӣ гуфтӣ? хуб аст. шумораамро навиштам ва пои пиёда ба меҳмонхона баргаштам. ҷое барои аҷала набуд. медонистам ки ин сафар дигаргуниҳои ғофилгир дорад, аммо он чӣ рух медиҳад фаротар аз тасаввури ман аст. хоҳари бузургам хонаро дуруст баъди фирори ман фурӯхтааст. ин ба маъноест ки бадбахтие ба сараш омадааст. вагарна чаро бояд ягона дороии хонаводаро
бифурӯшад. хоҳаронам куҷо рафтанд? Мо ба ҷуз ин хона ҷое барои рафтан надоштем. ақрабои модарам ба далели издивоҷи ӯ бо як марди зандор солҳо пеш, ҳатто пеш аз таваллуди ман аз мо рӯ тофтанд. ба ҷуз модарбузургам, ки гоҳ-гоҳ пинҳонӣ аз писаронаш ба дидани мо меомад. холаҳоям мегуфтанд модарам онҳоро пеши хешу табор шармсор кард. ӯ як бародар ва як додари дигар ҳам дошт, ки ман онҳоро танҳо як бор дар ҷанозаи падарбузургам дидам. бинобар ин андешаеро, ки эҳтимол ятимҳои модарамро хонаводааш зери пар кардаанд, аз зеҳнам дур андохтам. бадии кор ин аст, ки ман наметавонам ба полис муроҷиат кунам ва аз онҳо кӯмак бихоҳам. аввалин пурсиши мантиқӣ дар полис ин хоҳад буд, ки исми воқеиам чӣ аст ва чаро ному насабамро иваз кардам. ба ҳеҷ далеле намехоҳам ҳувиятам ошкор ва таҳқиқ шавад. ягона роҳ таҳқиқи хусусӣ аст, бе кӯмаки полис. бо ин таҳлилҳои бесару бун рӯз ҳам бегоҳ шуд ва ман ба ҳуҷра баргаштам, то аз телефони меҳмонхона бо соҳиб дар тамос шавам. аз телефони ҳамроҳ занг назадам, то ӯ рақами ношиносро рад накунад. соҳиб маро зуд шинохт ва дарҳол гуфт, ки рақами Саидалиро ёддошт кунам. ба он мард, ки соҳиб аз ӯ Саидалӣ ном бурд, 2 бор аз телефони мобил ва як дафъа аз телефони меҳмонхона дар тамос шудам. телефон занг мехӯрд, аммо касе гӯштиро намебардошт. дастонам аз изтироб меларзиданд. Саидалӣ метавонист сарнахи ин каллобаи печидаро боз кунад. шояд шуморааш иваз шудааст, ё шояд куллан кишварро тарк кардааст. пас ман чӣ хоке ба сарам бизанам? хоҳаронамро чӣ гуна пайдо кунам? танҳо гузинаи собит дидор бо ақрабои модарам аст, ки эй кош ғайри ин роҳи дигаре мебуд. сафари ман барои 1 ҳафта барномарезӣ шудааст, аммо бо ин вазъият эҳтимол як муддат инҷо мондагор шавам. ҳавсалаи гаштугузор надоштам, аммо ин чордевор ба равонам фишор меовард. душ гирифтаму либос иваз кардам ва акнун мехостам аз дар берун шавам, ки телефони меҳмонхона занг хӯрд. ассалому алайкум. аз ҳамин рақам касе ба ман занг задааст. марде бо садои ҳалқии хоси мисҳобидин, ҳамон муллобачае, ки дар Русия дида будам, ҳарф мезад. каме дастпоча шудам. ман тамос гирифтам. мехостам бо Саидалӣ суҳбат кунам. шумо? ман Саидалӣ? худоро шукр. акаи Саидалӣ, номи ман Фарҳод аст. дар ҳотели Душанбе ҳастам. вақт доред, ки ҳамдигарро бубинем? кори воҷиб дорам. хушҳол мешавам агар не нагӯед. ӯ ибтидо каме дудила шуд, аммо баъди лаҳзае маро дар ҳайрат гузошт. чаро не? ман дар ҳамин атрофам, дар фурӯшгоҳи Садбарг. каме кор дорам. пас аз ним соат мерасам. ташаккур акаҷон. шуморо дар қаҳвахонаи ҳавлии меҳмонхона интизор мешавам. бо аҷала ба қаҳвахона шитофтам. ҷавони пешхизмат, ки аз саҳар бароям қаҳва меовард ва ҷабҳаҳои холии сигарро аз рӯи миз мебардошт, маро диду лабханд зад. хиҷолат кашидам. шояд аз зеҳнаш гузаштааст, ки ман як одами хасисам ва меъдаамро бо қаҳва фиреб медиҳам. Саидалӣ пештар аз вақти ваъдагӣ омад. ман ӯро билфосила шинохтам. шояд ба ин далел, ки бо пироҳану шалвори сафеди мазҳабӣ ва риши кӯтоҳу мураттаб ба бошандагони як меҳмонхона монанд набуд. чоқу шикамдор буд ва бор ба пушт роҳ мерафт. шабеҳи одаме, ки ба мулоқоти куркурона меравад. каме мутаҳаййир менамуд. ба истиқболаш афтодам. гӯё ӯро 100 сол боз мешинохтам, ки самимона ҳолпурсӣ мекардам. ҷавони пешхизмат меҳмонро диду дарҳол бо феҳрасти ғизоҳо ҳозир шуд ва бас ки аз ман умеди зиёд надошт, феҳрастро ба меҳмон дод. Саидалӣ феҳрастро нагирифт. чӣ ғизои хушмазза доред? пурсид ӯ бо ҳамон садои ҳалқӣ, ки бо ҷусааш мегуфт. хомшурбош, шашлик, кабоби дегдонӣ, пелмен, котлет по-киевски. як коса хомшурбо биёр ва барои ғизои дуюм кабоби гӯшти буз доред? кабоби гӯшти буз дорем, гуфт пешхизмат ва ба ман нигоҳ кард. ман оши палав мехоҳам, агар бошад. абрувони пешхизмат, ки то ин соат маро меҳмони хориҷӣ мепиндошт, аз ҳайрат баланд ва гӯшаи лабонаш сарозер шуд. не акаҷон, ош соати 12 тамом мешавад. пас барои ман ҳам хомшурбо биёред. чӣ ҳол дорӣ додар? хуб ҳастӣ? пурсид Саидалӣ ба маҳзи дур шудани пешхизмат. ташаккур ака, хубам. дар телефон гуфтӣ, ки ба ман чӣ коре дорӣ?
бале, аммо намедонам аз чӣ оғоз кунам. Бисёр масъалаи печида аст. Саидалӣ кунҷков шуд. Нигаронам кардӣ бача, ин масъалаи печида ба ман чӣ дахл дорад? аз як ҷое ба шумо ҳам рабт мегирад. Ман аз Финланд омадам. Дар ин ҷо 3 хоҳар дорам. Солҳо боз онҳоро надидам. ин саҳар ба умеди дидори хоҳаронам ба хона рафтам, аммо на онҳоро пайдо кардам ва на хона дигар моли мост. ба акаи соҳиб, нафаре ки акнун хона моли ӯст, дар тамос шудам. хаёл кардам аз хоҳаронам маълумоте дорад, аммо ҳайҳот. ӯ гуфт хонаро 14 сол пеш аз шумо харидааст. ба ин тартиб аввалин харидори хона шумо будед ва шояд хоҳаронамро дидаед. меҳмон шигифтзада шуд. дар ин 14 сол бо хоҳаронат дар тамос набудӣ? достони ман, акаҷон, бисёр тӯлонӣ аст. далелҳое дошт ки бозгаштамро душвор мекарданд, аммо ҳоло бояд хоҳаронамро пайдо кунам. шумо аз онҳо чизе медонед? Саидалӣ марди боназокат будааст. кунҷковӣ накард, танҳо чашмонаш рез шуданд. ӯ риши сахиму қатрониашро бо ангуштонаш шона зад ва ба фикр фурӯ рафт. он хонаро солҳо пеш, шояд 14 сол пеш, аз як марде харида будам ки исмаш дуруст дар ёдам нест. ё Аъзам буд, ё Азим. аммо санади муомиларо як духтари ҷавон имзо кард. ҳоли вахим дошт. кӯдаки хурде дар бағалаш мисли мор печутоб мехӯрд ва чирас мезад. дуруст ёдам нест, аммо ба назарам бо он мард хешигарӣ дошт ки ӯро ака садо мезад. хонаро бо ҷиҳозаш фурӯхтанд. аҷала доштанд, бо нархи арзон фурӯхтанд. ман як тоҷирам. он хонаро барои зистан нагирифтам. каме пули изофӣ ба дастам афтид. хостам ҷое сармоягузорӣ кунам, то беҳуда нест нашавад. хоҳарони ман куҷо рафтанд? намедонам дудар. онҳо барои холӣ кардани хона 2-3 рӯз вақт пурсиданд. гуфтам аҷала надорам. ҳар қадар зарур бошад зиндагӣ кунанд. росташро бигӯям, дилам ба ҳоли он духтар сӯхт. бисёр афсурдаву мазлум буд. калиди хонаро 1 ҳафта баъд ҳамон мард овард. дигар онҳоро надидам. аз он Аъзам ё Азим шумораи телефон ё одресе надоред? доштам, аммо шумораҳо зиёд шуданд. нодаркорашро пок кардам. рақами кӯнаро аз рӯи таблограммаи зангҳо мешавад барқарор кард? мешавад. аммо он рақам бароям муҳим набуд. барои ҳамин руфтамаш. агар барқарор мекардед, ман ҳамаи хароҷотҳояшро мепӯшонидам. бо илтиҷо ба чашмонаш нигоҳ кардам. пешниҳодамро нашнида гирифт ва рӯи косаи хомшӯрбо, ки пешхизмат бо 2 кулча ва 1 лаъли сабзавоти тоза рӯи миз гузошт, сархам кард. ман ба ғизо даст назадам ва ҳанӯз ҳам чашмам ба Саидалӣ буд. ӯ 1 кулчаро дохили шӯрбо хурд карду бо қошуқ ҳам зад, аммо хӯрдани ғизо дар зери нигоҳи ман барояш сангинӣ кард, ки сар бардошту хандид. шӯрборо бихӯр, баъд суҳбат мекунем. косаҳоро хомӯшона холӣ кардем ва аз лаълии гӯштбирён ба ҷуз дандаҳои буз чизе боқӣ намонд. меҳмон реши равғанолудашро аввал бо дастмоли суфра ва сипас бо рӯймолчаи сафеде, ки аз ҷайб берун овард, пок кард. домулои олуфтае буд. агар бекор бошӣ, фардо ба ширкати мобилӣ сар мезанем. бубинем чӣ мегӯянд. хеле мардуми баҳонаҷӯ ва нокораанд. аз хушҳолӣ нимхез шудам. ман коре надорам. дар ҳар замони муносиб омодаам шуморо ҳамроҳӣ кунам. пул пешниҳод мекунем, корро саретар анҷом медиҳанд. бошад, пагоҳ соати 8 саҳар туро дар он тарафи роҳ назди Садбарг интизор мешавам. дер накунӣ, ки ман вақти беҳуда надорам. ҳазор раҳмат, акаҷон. нигарон набошед, сари вақт мерасам. Саидалиро то пеши мошини ҷип, ки ҷудо аз мошинҳои дигар дар як гӯшаи амн қарор дошт, бадрақа кардам. то пагоҳ, гуфту дасташро барои хайрхушӣ баланд бардошт ва ба зинаи баланди мошин мисли човандозҳо пок гузошту худро саре ба сандалӣ партофт. мошини ба ин бузургӣ зери бори ӯ такон хӯрд. ба манзури тодидор сигналро пахш кард ва мошинро ба самти хиёбони марказӣ чархонд. аз Саидалӣ хушам омад. шояд ба ин далел, ки одами худотарс асту солҳо пеш ба хоҳари мазлуми ман дилсӯзӣ кардааст ва ҳоло ҳам дилаш нашуд маро бо бадбахтиям танҳо гузорад.
дар ҳузури ӯ сигор накашидам. шунида будам ки мардуми мазҳабӣ сигорро гуноҳ медонанд. вақте аз хоҳаронам суҳбат мекард, дастам беихтиёр ба ҷайбам мерафт. ба сахтӣ худдорӣ кардам. ҳоло ҳар чизе ки тарафи муқобилро аз ман дур мекард, бароям музир буд. мошини Саидалӣ дар хамгашт тоб хӯрду ман дар паси дукони пирӯшкифурӯшӣ, ки аз ҳар кунҷаш бӯи равған меомад, сигор рӯшан кардам. аҷиб аст, дар Финланд беибо дар кӯча сигор мекашидам, аммо ин ҷо истиҳола мекунам ва шабеҳи навресе ки пинҳонӣ дуд медиҳад, ба чаҳор тараф чашм медавонам. намехостам ба меҳмонхона баргардам ва бо андешаҳои печидаам танҳо бимонам. қабл аз омадан ба худ мегуфтам ки тамоми шаҳрро тай мезанам. ба ҷойҳое меравам ки дар кӯдакӣ дӯст медоштам, вале касе маро ба он ҷо намебурд. пои пиёда озими маркази шаҳр шудам. соат 8 шом аст ва ҳарорати 40 дараҷаӣ фурӯкаш карда, шаҳр дар партави чароғҳои рангоранг нафаси осуда мекашад. ҷодаҳо пур аз мардумест, ки хонаводагӣ гардиш мекунанд ва аз хурд то бузург раҳбараҳ бастанӣ мехӯранд. шаҳр накати амнияту оромиш дошт, то фурӯшгоҳи марказӣ, ки акнун дар паҳлӯи биноҳои бошукӯҳ ва фурӯшгоҳҳои муҷаллал пири қоматхамидаро мемонд, қадам задам. гардиш ҳоламро беҳтар кард. аммо он шаб хоби ноороме доштам. борҳо бедор мешудаму ба соат нигоҳ мекардам. метарсидам, ки мабодо дар хоб бимонам ва Саидалиро мунтазир кунам. ҳамон изтироб, ки аз замони зиндонӣ шуданам дар Русия домангири ман аст, дубора вуҷудамро фаро мегирифт. мусаккин дорам, аммо агар дору бихӯрам, гумон аст, ки саҳар аз хоб баланд шавам. гоҳ хобу гоҳ бедор шабро то саҳар бурдам. қаҳваи саҳариро росто нӯшида, соати 7:45 дар назди бинои Садбарг ҳозир шудам. Саидалӣ дақиқан соати 8 аз зинаҳои фурӯшгоҳ поин омад ва маро диду лабханд зад. «Ту бача, ба фикрам имшаб дар ҳамин ҷо хобидӣ», шӯхӣ кард. ӯ муҳтоҷии маро дарк мекард. «Ассалому алайкум», гуфту дастамро самимона фишурд. маро дар сандалии пеши ронанда нишонд. бӯи мулоими рӯкашҳои чармӣ якҷо бо рӯғани шамъдонӣ ба димоғам зад. эҳтимол мошинро ба тозагӣ харидааст. мошинаш ҳам мисли худаш олуфтаву тамиз буд. ӯ акнун пой дар рикоби ҷиб мегузошт, ки телефонаш занг хӯрд. «Оҳ бача, 1 дақиқа ба ҳамин занг ҷавоб диҳам. муштарии бисёр муҳим аст». он қадр боаҷала ва сабук аз мошин дур шуд, ки гӯё гӯште дар тан надошт. садояш шунида намешуд, аммо аз ғамзаҳояш маълум буд, ки муштарии он сӯи хати телефон қатъан мард нест. мисли навраси ошиқ дастпоча мешуд. гоҳ бо нуги кафш заминро хат мекашид, гоҳ ришашро мехорид ва гоҳ лабханди ширин дар лабонаш гул мекард. ним соат суҳбат кард ва билохира бо гунаҳои сурх ва чашмони шарарбор ба мошин баргашт. «Мебахшӣ додар, туро мунтазир кардам. кори тиҷоратӣ ҳамин аст». «Айб надорад». ончунон хушҳол менамуд, ки кам монда буд суруд бихонад. «Бисмиллоҳу раҳмону раҳим», гуфту калидро тоб дод ва салони мошин аз садои ҷаззоби қории Қуръон пур шуд. сарди рашъадоре пуштамро ба ларза овард. қироати сураҳои Қуръон хотироти марги модарам ва хонаамонро, ки мотамсарое буд, дар зеҳни ман зинда мекунад. мардум рӯзу шаб меомаданду мерафтанд ва додарзодаи падарам, ки садои хубе дошт, бо расидани ҳар нафар китобашро боз мекарду аз Қуръон сура мехонд. садои ӯ ашкҳои маро сарозер мекард. ҳоло ҳам бо аламе, ки аз гум шудани хоҳаронам доштам, буғз гулеамро фишор медод ва чашмонам пур мешуданд. Саидалӣ худ ба худ лабханд мезад. эҳтимол дар гӯши ӯ садои дигаре нағмасароӣ мекард. ҳалли як мушкил дар ширкати мобилӣ ҳамон тавр, ки ӯ мегуфт, кори осон набудааст. мо дар сафи муштариҳо нафари 8 будем, аммо сафи тӯлонӣ ҳеҷ кӯтоҳ намешуд. корафтудаҳо бенавбат сар ба равзана мезаданд ва маъмуре, ки дархости муштарии сафи аввалро баррасӣ мекард, сар аз коғазҳо бармедошт ва ба пурсиши чандин нафари дигар посух медод. Саидалӣ ба манзури гуфта будам сар такон дод. ман аз ин нигарон будам, ки ӯ саранҷом кор дорам мегӯяд ва аз ёфтани шумораи даркорӣ мунсариф мешавад. шунавандаҳои азиз, идомаро дар қисмати дигар хоҳед шунид.